Дуруд ба шумо, бинандагони гиромӣ. Ин барномаи навбатии «Футболи Осиё» аст ва мову шумо дар бораи навгониҳои футболи Тоҷикистону Осиё бо ҳам ҳарф мезанем. Баробари оғоз шудани соли нав, Федератсияи футболи Тоҷикистон мусобиқаҳои мавсими нави футболро дар кишвар мавриди баррасӣ қарор дод. Ба ҳамин тартиб, бозӣ барои Суперҷом ё Ҷоми Олии Тоҷикистон байни дастаҳои Истиқлоли Душанбе ва Равшани Кӯлоб, ки рӯзи 1 апрел дар варзишгоҳи марказии Ҳисор баргузор мегарданд, ба мавсими нави футбол ҳусни оғоз мебахшад, чун соли гузашта 10 даста дар се марҳала барои унвони чемпионӣ мубориза мебаранд. То оғози мавсими нави футбол, чун солҳои қаблӣ, дастаҳо омодашавиро аз иштирок дар мусобиқаи Ҷоми Федератсияи футбол шурӯъ мекунанд ва он низ дар се минтақа гузаронида мешавад. Федератсияи футболи Тоҷикистон охири ҳафтаи гузашта маросими қуръакашии марҳилаи муқаддамотии ин ҷомро дар минтақаи Душанбе доир кард, ки он 23 январ оғоз меёбад. Дар ин минтақа чор дастаи Лигаи Олӣ ва панҷ дастаи Лигаи Якум дар ду гурӯҳ ширкат хоҳанд кард. Ба гурӯҳи А дастаҳои Локомотив Помири шаҳри Душанбе, Регари Тадази Турсунзода, Кӯктоши Рӯдакӣ, ЦСКАи Душанбе ва Шоҳмансури Душанбе ва ба гурӯҳи Б дастаҳои Душанбе 83 Душанбе, Ваҳдати Ваҳдат, Истиқлоли Душанбе ва Барқчии Ҳисор дохил шуданд. Бозиҳо ба таври даврӣ иборат аз як бозии байни ҳамдигарӣ таркиб меёбанд. Дар натиҷа, ду дастаӣ аз ҳар гурӯҳ ба марҳилаи ниҳоии Ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон, ки моҳи феврал дар Душанбе доир мегардад, роҳхат мегиранд. Соли гузашта дастаи Кӯктоши ноҳияи Рӯдакӣ баъди ғалаба бар дастаи Равшани Кӯлоб бо натиҷаи 2-1 бори аввал барандаи Ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон гардида буд. Ваҳдат, гурӯҳи Б, рақами 2. Дастаҳои Лигаи Олии чемпионати мамлакат ба машқҳои худ шурӯъ карданд. Клуби марказии варзиши Артиш, Истиқлоли Душанбе ва Кӯктоши ноҳияи Рӯдакӣ аз аввалинҳо мебошанд. Мо барои омода кардани гузориши худ ба машқгоҳи дастаи Кӯктош омадем. Аз сабаби он ки бозиҳо барои Ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон дар майдонҳои сунъӣ баргузор мешаванд, ин даста низ ихтиёри дар ин майдон тамрин карданро ба худ раво дидааст. Валсто. Алҳол дар бораи ҳайати дастаҳо сухан гуфтан хеле барвақт аст, зеро футболбозони нав аз назари мураббиён мегузаранд ва ба онҳо баъдан шартнома баста мешавад. Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев, ки дар марҳилаи дуввуми чемпионати соли гузашта ба ҳайати дастаи Кӯктош ба ҳайси сармураббӣ омада буд, бо тамоми ҳастӣ баҳри иҷрои вазифаҳо камар бастааст. Пеш аз ҳама мехостам тамоми мухлисони футболи тоҷикро бо саршавии мавсими футбол табрик кунам ва яке аз дастаҳое, ки ин мавсимро барвақт сар кард, дастаи Кӯктош мебошад, ки мо аз рӯзи чорум оғоз кардем машқи тамринҳоро дар ҳамин варзишгоҳ. Ва албатта, имрӯз дар ҳайати даста тағйиротҳо хеле зиёд шуданд ва дастаам бисёр бозингарҳо рафтагиан: Холмурод Назаров, Собир Холматов. Ва умуман, хеле ки медонем, дар машқи тамринҳо, ки барои тайёрӣ барои чемпионат рафта истодааст, албатта, нақша дорем, ки аз чанд бозии рафиқхона дар ҳафтаи меомагӣ чӣ кунем. Ва умуман, хеле ки ҳозир мебинем, дар ҳайати даста қариб легионерҳо аз бозингарон аз давлатҳои кишвари хориҷи кишвар хеле зиёданд. Барои ҳамин мо дар ҳамин бозиҳои рафиқхона метавонем, ки бозингароне, ки ба мо маъқула ва умуман истеъдоде ки доранд, рӯи ҳамон истеъдодашон ба даста ҷалб кунем. Акнун ба навигириҳои футболи хориҷи кишвар таваҷҷӯҳ мекунем. Сон Ҳюнг Мин, ҳамлагари 28-солаи клуби футболи Тоттенҳеми Англия ва мунтахаби Кореяи Ҷанубӣ, беҳтарин футболбози Осиё дар соли 2020 аз ҷониби нашрияи варзишии Fox Sports Asia бо райдиҳии беҳтарин рӯзноманигори ин қора эълон гардид. 24 нафар футболбозон барои ин ҷоиза муддаӣ буданд. Аз Тоҷикистон барномаи «Футболи Осиё» ҳамрай буд. Сон Ҳюнгмин бо 286 имтиёз пешсаф шуд. Ӯ бори чаҳорум аст, ки ба ин унвон пай дар пай шарафёб мегардад. Сардор Озмун, ҳамлагари бошгоҳи Зенити Санкт Петербурги Русия ва мунтахаби Эрон, бо 89 имтиёз дар ҷои дуввум қарор гирифт. Ҳамлагари бошгоҳи ҷопонӣ Улсан Ҳюндай Ҷуниор бо 83 хол мақоми сеюмро касб кард. Сон Ҳюнмин дар мавсими соли 2020 дар ҳайати дастаи Тоттенхем Хотспур 30 бозӣ гузаронида, ба дарвозаи ҳарифон 11 тӯб зад. Дар ин баробар дар вохӯриҳо барои Ҷоми Лига ва Ҷоми Аврупо низ боз нӯҳ тӯби дигарро ба номи худ марбут гардонид. Сон Ҳюнмин дар ҳайати дастаи мунтахаби Кореяи Ҷанубӣ низ бемисл аст. Дар 89 ширкаташ 26 голро ба дарвозаи ҳарифон кӯфтааст. Сон Ҳюнмин аз соли 2008 дар дастаҳои аврупоӣ бозӣ мекунад. Агар дар оғози фаъолияташ ба дастаи Гамбург пайваста бошад, пас аз ҳунари ӯ Байер ва Тоттенҳем ҳам баҳра бурданд ва ин ситораи осиёӣ ҳанӯз дар яке аз лигаҳои пурзӯри ҷаҳон, Англия, ҳунарнамоӣ мекунад. Fox Sport Asia хабар медиҳад, ки барои супоридани ҷоиза ба Сон Ҳюнгмин бо клуби Тоттенҳем гуфтушунид идома дорад, то фурсати холие барои амалӣ кардани ин кор пайдо шавад. Ҳафтаи равон дар яке аз лигаҳои пурзӯри Осиё, Лигаи бартари Эрон, ду дастаи беҳтарини ин кишвар дар варзишгоҳи Озодии шаҳри Теҳрон, ки барои ҳар ду майдони хонагӣ ба ҳисоб меравад, зӯрозмоии худро барпо карданд. Ин вохӯрӣ дар доираи даври 11-уми Лигаи бартар гузаронида шуд. Бозии зебои дидании тамошобинонро ба ваҷд овард ва бо натиҷаи баробарии 2-2 хотима ёфт. Гузориши моро пайгирӣ кунед. Бозии байни дастаҳои Истиқлол ва Персиполис аслан аз даври ҳаштум, ки ба мавқуф гузошта шуда буд, баргузор гардид ва ин вохӯрӣ якбора бо голи ниҳоят тези футболбозони дастаи Истиқлол оғоз шуд. Дақиқаи дуюм аст ва Мутаҳарӣ бо як афсуни хеле хоси худ дар майдони назди дарвоза аз рақиб тӯбро аз муҳофизатгар дуздид ва тӯбро вориди дарвоза кард. То он замоне ки дастаи Истиқлол ин тӯбро ба самар расонид, дастаи Персиполис ҳарчанд кӯшид, дар нимаи аввали вохӯрӣ натавонист ҳисобро баробар кунад, ҳарчанд ба бартарӣ соҳиб буд. Ва мо ҳоло мебинем, ки чӣ гуна ин сурхпӯшони Персиполис ба пеш мераванд, вале ба чизе муваффақ намешаванд. Боз ду муҳофизатгар як ҳамлагарро нигоҳ дошта наметавонанд ва футболбозони Персиполис ба задани гол муваффақ мешаванд. Ин ҳуҷуми дигари футболбозони дастаи Персиполис буд, ки дар ин вохӯрӣ бисёр ҳам имкониятҳои зиёди голзаниро барбод доданд, вале футболбозони дастаи Истиқлол ҳам тавонистанд, ки як голи дигарро дар дақиқаи сеюми вақти иловашуда бо як зарбаи ниҳоят хуб ҷамъбаст кунанд ва Маҳдӣ Қоидӣ тавонист ин тӯби баробариро ба нишон расонад, ки ҳоло бори дигар мову шумо ин ҳолатро хуб мебинем. Дар Лигаи олии чемпионати Ҳиндустон дастаи Ченнаини Фатҳулло Фатҳуллоев ин навбат низ ба пирӯзӣ ноил нагардид. Ченнаин дар бозии хонагии худ Одишаро мағлуб карда натавонист. Дар ин давр Керала Бластерс дар сафар Ҷамшедпурро ба шикаст рӯбарӯ кард. Чемпионати Ҳиндустон ба даври даҳум расид ва дар ин давре, ки ҳоло Ҷамшедпур дар майдони худ Керала Бластерсро қабул намуд, дар бозии гузашта ҳам футболбозони Ҷамшедпур як бозии аҳлона нишон доданд ва дар сафар Бангалорро бо ҳисоби 1-0 мағлуб карданд ва гумон буд, ки дар ин вохӯрӣ ҳам футболбозони дастаи Ҷамшедпур ба комёбӣ муваффақ мешаванд. Аммо Ҷамшедпур дар бозиҳои хонагиаш хуб бозӣ намекунад. Дар як дар пештар аз Гоа дар ҳамин майдон бо ҳисоби 1-2 мағлуб шуда буд. Акнун дар бозие, ки ҳоло идома дошт, футболбозони соҳибони майдон аллакай тӯбро дар дақиқаи 22-юм аз зарбаи Коста Нхамойнесу аз дарвозаашон гирифтанд ва ҳисоб кушода шуд ва меҳмонон ба сафи пеш баромаданд. Баъди 12 дақиқа соҳибони майдон ба худ омаданд ва тавонистанд, ки ҳисобро баробар кунанд, ки мову шумо ҳоло хоҳем дид. Нериюс Валскис дар дақиқаи 36-ум тӯбро вориди дарвоза кард. Ин як ҳуҷуми дигаре буд, ки аз ҷониби футболбозони Ҷамшедпур, ки бо гол анҷом наёфт, вале ба ҳар нав, тавре мову шумо мебинем, ҳисоб баробар шуд ва дар нимаи дуюм Керала Бластерс бозии хубтар нишон дод. Дақиқаи 79-ум аст. Мурай ҳоло ин зарбаи хубе ки зад, дарвозабон баргардонид ва бори дигар зарбаи Мурай тӯбро вориди дарвоза кард. Дар як мавриди дигар футболбозони дастаи бори дигар Керала Бластерс ба комёбӣ муваффақ шуданд. Ин дубли футболбоз Мурай буд, ки мову шумо дар ин мадор дидем. Ҷордан Мурай австралиягӣ ҳаст ва дар чемпионати Ҳиндустон бозӣ мекунад ва дар ин бозӣ голи дуюми худро ба самар расонид. Ин охири кор буд ва Ҷамшедпур як имконияти дигар ёфт дар дақиқаи 84 бо зарбаи Нериос Валскис, ки голи дуюмашро ҳам ин бозингар ба иҷро расонид, ҳисобро тағйир дод. 2-3 Керала Бластерс ба ғалаба дар сафар ноил шуд. Дар чемпионати Ҳиндустон Ҷамшедпур аз зинаи панҷум ва Керала Бластерс бошад дар зинаи даҳум ҷойгир шуда буданд. Имрӯз дар лигаи ситораҳои футболи Қатар бозӣ аз ҳама асосию тақдирсоз бо ширкати дастаҳои садрнишин аз сари Қатар ва чемпиони феълии ин кишвар Аззуҳайл барпо мегардад. Дар даври гузашта Аззуҳайл бар Алвақра бо натиҷаи 8-1 ва Асад бар Ассоилия 8-0 ғалаба карда буданд. Дастаи Аззуҳайли Қатар ҳарчанд кӯшиш зиёд мекунад, аммо аз пешсаф аз сад 8 имтиёз камтар дорад ва дар ин вохӯрие, ки бо Алвақра бозӣ кард, зуҳайлиҳо тамоми кӯшишро ба харҷ доданд, ки то дар ин вохӯрӣ пирӯзӣ ба даст оранд ва ин ба онҳо муваффақ шуд. Эдмилсон Жуниор дар дақиқаи дуюм ҳисобро боз кард. Дақиқаи сеюм ҳам головар шуд ва ду-дуи бразилиягӣ аз паси хуби Ал-Аҳрақ дар дақиқаи сеюм ҳисобро дуболо сохт. Пай дар пай дар 8 дақиқа футболбозони дастаи Аззуҳайл голи сеюмашонро ҳам заданд ва ду-ду ду голи худро ба самар расонид, дубл кард. Дар дақиқаи даҳум бошад аллакай Эдмилсон Жуниор голи дуюми худро зад ва ин бозингар тавонист, ки дар ин вохӯрӣ боз голҳои дигарро ҳам ба нишон расонад. Ҳоло бубинед, биёед Эдмилсон Жуниорро тамошо мекунем. Дақиқаи 16 аст. Боз Эдмилсон Жуниор аз паси хуби Али ин туби сеюми худро ба самар расонид ва дар дақиқаи 19 боз ду-ду ӯро бо дарвозабон рӯбарӯ баровард ва Эдмилсон Жуниор голи чорумашро ба ҳадаф зад ва дигар ҳеҷ барои Вақра имконият набуд, ки ба ин голҳо ҷавоб гардонад ва бартарии Аззуҳайл бар аъло ба чашм мерасид. Ба ин нигоҳ накарда, футболбозони меҳмон дар дақиқаи якуми вақти иловашуда ба қисми аввал бо зарбаи Буниету ҳисобро дигар карданд. 6-1 шуд. Соҳибони майдон боз дар қисми дуюм як пеналти ҳам заданд. Алмаз Али, беҳтарин бозингари чемпионати Осиё дар соли 2019, ва ду-ду ҳам як голро аз худ боқӣ гузошт, се тӯб зад ва ҳамин тариқ ду бозингар тавонистанд, ки яке чор ва дигаре се тӯб занад. Дар ситораҳои Қатар, дар мусобиқаи ситораҳои Қатар аз сад ҳам гуфтем бо ҳисоби 8-0 сафар ёфт, 35 имтиёз дорад, дар 11 вохӯрӣ ғалаба кардааст. Дастаи Қатар бошад, клуби футболи Қатар дар зинаи сеюм ҷойгир шудааст. Ин даста аз зинаи дуюм 4 имтиёз кам дорад, аз 13 вохӯрӣ дар 7 бозӣ ғалаба кардааст, ду мусовӣ дорад ва 4 бохт, 23 имтиёз. Баъдан Алғарофа ва баъдан Алаҳли ва Аррайон бо Аларабӣ то зинаи ҳафтумро ба худ ихтисос доданд ва бозиҳои ин дастаҳо хеле ҷолиб ҳам мегузарад. Имрӯз Аррайон бо Қатар бозӣ мекунад, аз сад бо дастаи Аззуҳайл, ки ин яке аз бозиҳои асосӣ ва ҳалкунанда ҳам хоҳад буд, дар ин ҷо баргузор мегардад. Имрӯз Ассоилия бо Алхаритиёт, ки дар зинаи охири ҷадвали мусобиқот ҷойгир шудааст, бояд зур озмояд. Дар натиҷа ин дастаҳо баъдан ба ҳафтаи оянда хоҳанд рафт, то даври 14-уми лигаро ҷамъбаст кунанд ва ин дар ҳоле ҳаст, ки футболбозони дастаи ҳам аз сади Қатар ва ҳам аз Зуҳайл аз ин дастаҳо хеле боло рафтанд ва аслан барои ҷои аввал ва ҷои якуму дуюм мубориза мебаранд. Барои ҷои сеюм алҳол дастаҳои Қатар, Алғарофа, Алаҳли, Аррайон, Аларабӣ ва Алсоилия ҳам шонси гирифтани мақоми сеюмро аз даст надоданд. Хуб, ин ҳоло бозӣ идома дорад ва мо каме фурсате дар бораи бозиҳои дигар дастаҳо гуфтем ва ин ягона голе, ки Алвақра дар ин вохӯрӣ дар дақиқаи 45-ум зад, Бенуэту, ки гуфтем, инҷо Кӯмак кард ва ин тӯбро зад. Дақиқаи 72 аст ва Алмаз Алӣ он тӯбе, ки ман ба шумо гуфтам, аз зарбаи пеналти ба самар расонид. Ин голи ҳафтум буд ва 2 дақиқа пас Дуду голи сеюми худро ба нишон расонид. Ҳоло ин лаҳза ҳам манзури шумо хоҳад шуд. Хуб, як бозиҳои серголе, ки мо мебинем, ин сифати бозии пешсаф аз Зуҳайл ва ҳамчунин дастаи Алвақраро нишон медиҳад. Ҳарчанд дар ин мадори бозиҳо дастаи Алвақра дар зинаи даҳуми ҷадвали мусобиқот қарор дорад. Хуб, каме ҳам такрорҳо ин ҷо зиёд ҳастанд, тавре мо шумо дидем. Ба ҳар нав, мо имкон ёфтем, ки аз бозии беҳтарин бозингари мавсими футболи Осиё дар соли 2019 бархурдор шавем ва ин голи охирин дар ин вохӯрӣ аст, аз ҷониби Луис Сеара зада шуд ва ин голи ягонаи ин бозингар аст. Дар ин бозӣ, тавре ман гуфтам, чор маротиба Эдмилсон Жуниор ва я се маротибаи дигар Дуду тӯбҳоро ба самар расониданд. Дар барномаи имрӯза мо ба чемпионати Австралия ҳам таваҷҷӯҳ кардем. Ин кишвари афсонавӣ, ки дар баробари дастгоҳи Осиё ҳунар меварзад, дар кадом поя қарор дорад, тамошо мекунем. Дар мадори ин бозиҳое, ки Макартур бо Веллингтон Феникс баргузор карданд, мо бозии зеборо ҳам дидем. Дар ин вохӯрӣ ҳатто як корти сурх ҳам нишон дода шуд ва футболбозони дастаи Веллингтон Феникс дар мадори ин бозӣ аввалан ба сафи пеш баромаданд. Дар қисми аввали бозӣ футболбозони ин даста тавонистанд, ки дар дақиқаи 39-ум, ки ҳоло мо шумо ба он наздик мешавем, як тӯбро бо зарбаи бол ба ҳадаф расонанд. Ин ҳамон партофти хеле хуби Макгари буд, ки ба бол расид ва гол дар ҳамин ҳолат бол голро ба нишон расонид ва ҳисоб боз шуд. Умуман, дар чемпионате, ки ҳоло австралиягиҳо барпо мекунанд, дар ин давр натиҷаҳои ғайричашмдошт ба вуҷуд наомаданд. Ньюкасл Ҷетс аз Вестерн Сидней Уондерес дар майдонаш бо ҳисоби 1-2 мағлуб шуд. Аделаида Юнайтед Мелбурн Ситиро бо ҳисоби 2-0 шикаст дод. Макартур бо Сентрал Кост бозӣ кард ва ин вохӯрӣ бо ҳисоби 2-0 ба нафъи меҳмонон ҷамъбаст шуд. Хуб, ин бозӣ дар қисми дуввум каме ҳам бошад, соҳибони майдон Макартур хубтар бозӣ карданд ва дар дақиқаи 67-ум Маркел Сусаета ҳисобро баробар кард. Паси хуби Беният ва зарбаи буда ба нишон расонид ва Макартур метавонист дар ин вохӯрӣ ғалаба ба даст орад, аммо корнамоии Стефан Маринович, дарвозабони дастаи Веллингтон Феникс, ин дастаро аз голи дигар нигоҳ дошт ва бозӣ Акнун, дӯстони гиромӣ, мегузарем ба озмуни барномаамон. Бо сарпарастии Вегафарм ва марҳами Пардифен озмуни пешгӯӣ аз шумо, тӯҳфа аз мо идома меёбад. Натиҷаи бозиҳои ҳафтаи гузашта ҳоло манзури шумост ва метавонед ҷавобҳои худро муқоиса кунед. Ғолибро мо барои гирифтани тӯҳфа ҳафтаи оянда ба студия даъват мекунем. Акнун дар ҳафтаи нав натиҷаи бозиҳои зерро пешгӯӣ кунед. Дар ҳамин ҷо, дӯстонам, барномаи навбатии футболи Осиёро ба анҷом мерасонем. Мақсади мо тарғиби футболи Тоҷикистон, Осиё ва кишварҳои ин минтақа аст. Ҳарчанд душвориҳо барои дастрасии маводҳо ҷой доранд, аммо мо кӯшиш мекунем, ки ба шумо аз навигириҳои футболи Осиё ҳарф занем. Боқӣ сарбаландиву пирӯзии шумо орзуи мост. Худро эҳтиёт кунед.